Домулло. Нава. Дилам бовар ки ҳамин то ҳам тарбуз шикаст касода ки шумо чи? Дилам бовар ки кумам часида я. Ташна шуда. Ганди ташиш. Ме пушт ҳамин ҷа як депо кор касода полкаш бовар кардам кап кумада. Ане. Оз доре тарбузаш тайёр шуда боша. Казем ме адду тигирем. Бовар ки надоша хеле. Хеле. Хеле курасня ки оди. Чобаҳо намегӯ, домулло. Нахоҳад ду тарбуз жалко боша. Боде ча. Боде кун бобо. Бо мундаҳои коро. Тинҷе нағзе. Э, ош тошад, ош тошад. Салому алейкум. Тинҷе нағзе, исломпиёт хуб, тинҷе нағзе. Ако, бовар ки ганду ташна шудаем. Хуб, хуб. Ҳамаи умда ду тарбуз мотае. Ҳоле тарбуз накандия. Худам қарз гирифтиам дар банка. Ҳол нафурӯхтиам то клиёнкам рочуд кард неста. Чӣ хел ма шумои тарбуз тиям? Ҳамто хаб бед барафтем домулонак. Худ ки я дехони аҷоиб я дехони пастан чӣ ки мара. Ямада. Э, ранги ман, ранги ман меҳнат кунӣ, меҳнат кунӣ ранги ман. Э, гӯш кунэ. Лаба. Чӯба вақт ҳамун дунур партофтан мегӯяд ки ке хӯрад дар рӯи зер овло. Э, доде, э, ҳозир расида мегӯм ки астағфирулло.